ассалому алайкум тамошобинони азиз, хуш омаден ҳама каса ба канали мо. Имрӯз навори имрӯзаро аз билинчикпазӣ сар кардам. Ӯ карат пухта будам, комментария шид ки билинчикпазира нишон тиҳен ва як бори дигар тухму орд кати барои Мустафоам хе завтрак тайёр кардагӣ будам. Тайёрша нишон додагӣ будам. Ваям гуфтан тайёр кунӣ, иншоллоҳ бо ягом рӯзи дигар рецепти ваям мемонам. Чӣ қадар диден 3 дона тухма, 2 қошуқи калон шакар андохтам, хушрӯ када лад задам. Баъдан орд андохтам, орда хушрӯ кадарам ки ғавсак бигем ба ҳами венчик тов додам. Да ини билинчики мо миксер дар кор несте. Баъдан шири температураи хона боша бисёр хуб айда. Шири 1 стакан шири хеле гарм не ва хеле комнатни температура меандозем, хушрӯ када мековем. Баъдан ним стакан оби ҷӯшомадагӣ меандозем, хушрӯ када мековем, бо орд меандозем. Орда меандозем, ғавсии тунукиша худмон муайян мекунем ва ё сковородкаҳо ҳар хеланд. Як хело тунук хушрӯ мебиёд, як хело ғавстар, инимада миёна. Баъдан камакак сода ва руған инамихе чӣ хеле дидем. Баъд сковородкамона беҳад ҷӯш мекунем. Айма чугуния чанд қай ҷӯш боша ҳама қай бигем хушрӯи беҳад фасон мебиёяд. Ман ҳар вақте бикунамам хеле довольниям да ай пухтапазиами билинчикам хушрӯи бад меояд. Ҳама ҷош як хел мепаза, як хел сирх мешавад, беҳад хӯрданшам приятния. Бо якта ванилин андозӣ бо аҷоибот бамаза мешавад. Тамошобинои нами қаша успед кардам. Дар вақти пухтанам кӯдако хӯрдан ман нағз мебинам ки вақте ки билинчика мепази гуда гарма гаялава кушудан мегира. Худамда чиқа приятния ҳами моменто. Инами хеле омад, беҳад хушрӯ мебиёяд. Шуморам ҳатман тайёр кунед, маззаш да гап несте. Ба ҳам бинед чӣ мулоима ки хушрӯай. Ба бигем любой начинка кати ваяй ба маззая мехӯрем. Мо банан катиам мехӯрем, варени катиам, сметана катиам, яхе вақто сев катиам, ҳар хела. рӯз дамо 21 градус гарм. Паласои хонама қати кухнира бировардам. ҳозир мерам гӯспандома ҳуй мекунам ва мерам фери мехарам меёрам. Фери барои паласшӯӣ. 2 рӯз шид ки фақат инами тозагӣ генерални уборка. Рӯзҳои охири тира моҳ омадестаи дуруст пас зимистон меғалта. ҳавомон беҳад хунук мекуна. Барои ҳамиқа дина навор накардам, дина видео намондам, дина полни хона тоза кардам, фақат хона тоза кардам. Ҳатто авқотам накарда будам, хомшӯрбо буд. Ана имрӯз бо паласшӯӣ иншоллоҳ фатири қат ҳастай. Баъд обеда шакаров мекунам, куртов мекунам. Ана ҳозир гӯспандора ҳуй кунам. ҳавора бинед чӣ хушрӯай, гармай. Ма та як халат ҳамхелам гарм шудам. 21 градус гарм. Ба саҳари рӯз афтобак хушрӯ, шамол нестай, приятно меброи берун. Беҳад ҳавои хушрӯи, ҳавои тозагикунӣ, ҳавои мигем як шанс барои генерални уборка пеш аз зимистон. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 32 33 34 35 36 37 38 39 40 41 42 43 44 45 46 47 48 49 50 51 52 53 54 55 56 57 58 59 60 61 62 63 64 65 66 67 68 имайдаҳак 69 70 71 72 73 инаи 74. тамошобино паласа партофтам, шланга задам. Ята фери калон гирифтам, 2 ауси калон гирифтам. Беҳад удобния, тоза мекуна. ҳами магазинчи гуфт ҳами хеле ки беҳад осони хушрӯай, беҳад дар ҳақиқат осон.
афтоби ҳад гарм хала дар танам гарм баштим бо ҳаракат анакмада барори кош мода тамошои хуб. ضياء منه القمر يستحيي كل النساء تود أن تكون مثلك يا عائشة بنت أبي بكر حبيب رسول الله. فازت بقلبي خير المرسلين في العلم فاقت علم كل العالمين. خبر جليل يزفه جبريل يجوب الدنيا. عائشة حبك الله حب من يحبه فصرت حب الناس لقلوب المسلمين. بنت أبي بكر حبيبي رفيق النبي رسول الله. مصطفى مصطفى منبع للصفا سيد الأنبياء مشعل في الوفا كان في عطفه لليتامى دفا. مصطفى مصطفى منبع للصفا سيد الأنبياء مشعل في الوفا كان في عطفه باليتامى دفا. لأجاريهم قلدت ظاهر ما فيهم فبدوت شخصا آخر كي أتفاخر وظننت أنا أني بذلك حزت غنى فوجدت أني خاسر فتلك مظاهر. هم هکش شکیدم تماشابینا هم قبوی فیری شروبوی شیرینی با مزه تا چند همی بشودکه شکیدم همی خواستم که همی بوی رنگ بوی دوخی هم قبوی شروبوی فیری انکه او گردانش میکنم یک ساعت شکش کردم تلفن ده دست فاطمه ده کلیس کرده همیتون تماشنی که ده اینجا نسترتن نه شمتستم موزه کشیدیان آمدیان مالی بچم بزنم لا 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 نحتاج المال كي نزداد جمالا جوهرنا هنا في القلب تلالا. لا لا نرضي الناس بما لا نرضاه لنا حالا ذاك جمالنا يسمو يتعالى. لا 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 نحتاج المال كي نزداد جمالا جوهرنا هنا في القلب تلالا. لا لا نرضي الناس بما لا نرضاه لنا حالا ذاك جمالنا يسمو يتعالى. يا مصطفى مصطفى يا نوراني نور الله يا خاتم الأنبياء يا سيد المرسلين. يا مصطفى مصطفى يا نوراني نور الله يا خاتم الأنبياء يا سيد المرسلين. يا رب العالمين الله الله صل على طه الأمين الله الله في كل وقت وحين الله الله املأ قلبي باليقين الله الله ثبتني على هذا الدين الله الله واغفر لي والمسلمين الله الله Сарсиленной ты един, Аллаху Аллах, и с тобой мой господин, Аллаху Аллах, не сравнится ни один, Аллаху Аллах. Защити от сатаны, Аллаху Аллах, покажи путь истинный, Аллаху Аллах. тамошобиноиш шуштум дар устал мондам ки овош бирава инай димшам шуштум шланга мондем тез овош набурорем соат ними як соат як шдесте
دوتا дорожкачаи дига ҳай тамом. ҳамин паласое ки кухниро як хонаву як кухниро бисёр истифода мебарем. у хонаҳо ҳама вақт тозаҳакан. ана ҷоша анака дубориши шудестам шуна. ҳаво афтоб дуромади неким гармакай. ҳаво гармакай. беҳад хафи хушрӯ мекардай ба фери. тамошобино ина шуштум паласора. И ай кухни майстрхака иш ай хона ва инай дорожка қати у дорожка. шланга кашдим бурдум ҳамома шудестам ҷору бабарам. инай русски баняма чӯбҳоша овардим да иҷа задима иҷоҳора як бушум тоза хушрӯ кунам. ҳамаки кадеша камкам да иҷа алов мекунам. иҷара овшаҳои мондим ки як дриноша иҷора бушума ба ов пур кунем. санго ҷӯш мешаванд, ов мезани ба пар мехезад. овшоли чиркина як сол шуд истифодаш набурдем. охир овшоли бирава тоза шава. тамом тоза шид. овуш рафт дронша як шуштум тоза кардима маҳкамаш кардам. овуш пур кардистам. иҷаранги печкаи тоҷикӣ хеле мебардори алов мекунӣ. ҳуиш мекунӣ. ма дронша тапит кадагиюм. беҳад гарми хушрӯ мешавам. гарми хушрӯе мешава ки як сол овомона қоҳ када будан. турбоҳо ай хунукиро кафида буд. -65 када буд. турбоҳомон кафидагӣ буд. да ҳами ҷамқа хушранги Тоҷикистон буд. алов мекардима да ҳамҷа либос мешуштима. як 2 сол пеш бигем да. иҷошам шуштум тоза кадам руфтум. иҷа хулоса мақсад палтенса чиз чората кашол мекунӣ либос парта. иҷа медроӣ да гарми хунукиёта мебурорӣ мешмӣ. чӣ қадар ки гуфтум дӯстони азиз, имрӯз гуфтум авқоти осона қуртов барое ки фатири қат буд. як гармаш мекарди тамом. ба инам хеле пиёлагӣ мада маъқул шуд барое ки ба ин пиёла намекунӣ. беҳад шираи помидор мебурояд. шираи гашниш бигем беҳад ба маззаи хушрӯ мешава. як бор шуморам попробит кунед шумода маъқул мешава. чем ай хеле ки фатира реза мекунӣ, ай болош ҷурғота мерезӣ. мада уқа мақсад и ба маззатарак тофта назарам. фатир у рӯзе ки сета тайёр кардагӣ будум, якташ дар холодильник мондагӣ буд. ҳавая ҷӯш кардима. авқоти тайёра қати кӯдакако иншоалло зиябед мекунем. النساء تود أن تكون مثلك يا عائشة بنت أبي بكر حبيب رسول الله. فازت بقلبي خير المرسلين في العلم فاقت علم كل العالمين. خبر جليل يزفه جبريل يجوب الدنيا. عائشة حبك الله حب من يحب فصرت حب. дӯстони азиз, хай инам хали як қуртови саросемагӣ баъди паласшӯӣ. ака медонем ки чӣ хел одам гишна. ҳай чойи саҳар нахӯрдам. соат 2:30 абед шид. анак яке бура абед мекунем мо дар иштиёи таом. касоне ки хурдестиянд ба шумо низ ҳамчунин.
ایجا тамошобинони азиз, рӯзи гузашта буд, духтарма берун бировардагӣ будам. Ҳаво бегаҳ буд, хунукак буд. Як бора ҳавои мо имрӯз гарм шид. Бигӯям ин рӯзи гузаштара Фатимаҷона камтар барои мухлисош навор кардам. Адамиҷа боша бо шумо худоҳофизӣ мекунам. Раҳмат ки то охири навор бо мо будед. Раҳмат ки наворҳои моро тамошо мекунед. ҳатман тамошобинони азиз лайк монен кадем подписатсия кардаги несте. Агар ҳамин наворҳои мо ба шумо маъқул боша подписатсия кунед то наворҳои оянда. Худованд аз ҳамаи шумо розӣ бошад. хайр тамошобинон. دختر عزیز جونم، دختر یکی دونم، دختر قشنگ و نازه، دختر تو مهربونم، دختر یکی دونه است، دختر عزیز خون است، ناز و قشنگ بابا، دختر پر از بهونه است. دختر عمرمه، دختر جونمه، دختر چراغ تو خونمه، دختر خوشگله، دختر دلبره، دختر یکی دونمه. وقتی من تب میکنم اونم واسم تب میکنه، همیشه واسه بابا خونه رو مرتب میکنه. کل دنیا رو میدم تا خنده ابروهاش نیاد، من لبم همیشه میخنده تا خنده هاش بیاد. دختر عمرمه، دختر جونمه، دختر چراغ تو خونمه، دختر خوشگله، دختر دلبره، دختر یکی دونمه. وقتی من تب میکنم اونم واسم تب میکنه.